ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали Паҳлавон куҷа гирифтем, Акай Ғулом, Акай Умеда. Хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100% граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. шаби гузашта роҳбари UFC Дана Уайт карди асосии турнири Абу-Дабиро ки рӯзи 26 июл баргузор мегардад эълон кард. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ба ҳама салом, бо шумо роҳбари UFC Дана Уайт. ма ба шумо оиди яке аз беҳтарин турнирҳои Fight Night сол хабар додан мехоҳам, ки шумо дар UFC Fight Pass тамошо карда метавонед. турнир рӯзи 26 июл дар майдони Этиҳад дар Абу-Даби рафтем. муҳорибаи асосӣ панҷум рақами рейтинги вазни миёна Роберт Уитакер бо Ренье Деридер вомехӯрад. Уитакер чемпиони пешинаи вазни миёна аст ва чӣ гуне ки шумо медонед, ӯ дар беҳтарин ҷангҳо дар таърихи ин вазн иштирок кардааст. акнун ӯ ният дорад аввалин шахсе шавад ки Деридерро дар UFC манъ мекунад. Деридер чемпиони пешинаи One FC дар вазни миёна ва ним вазнин аст ва ӯ ҳамаи рақибони худро дар UFC фавран шикаст додааст. ӯ баъди ғалаба зидди проспекти Топ бо Никал мебарояд. агар ки Деридер Уитакерро шикаст дода тавонад, бо эҳтимол муҳорибаи навбатӣ ӯ довталабӣ мешавад. ман бесаброна интизорум, чунки ҳардуи онҳо қотили ҳақиқиянд ва доимо ҷангҳои дурахшон мегузаронанд. дуюм ҷанги асосӣ боз як муҳорибаи панҷраунда байни чорум рақами рейтинг Мавсар Евлоев ва ҷавоне ки беҳтарин агенти озод дар ин варзиш мешумориданд, Аррон Пико. Евлоев бебохт аз 19-0 ва ӯ яке аз бадҳайбаттарин ҷангори вазни ним сабук аст. Аррон Пико бошад зарбазани бениҳоят сахт ва греплери сатҳи олист. дар гирди Пико аз оғози карьераш хайпи калон буд барои малакаҳо ва стили ҷангии ӯ, ки одамон ӯро бо чунин ҷанговарон ба монанди Ҷастин Гейҷи Дастин Порье муқоиса мекунанд. агар ки Мавсар пирӯз шавад, бо эҳтимоли калон ӯ довталаби навбатӣ барои унвони Александр Волкановский мешавад. интизор шавед ки ин муҳориба ҷанги ҳақиқӣ мешавад. ҳамчунин дар кард чемпиони пешина ҳозира сеюм рақами вазни 61 кг Пётр Ян бо ҷангори бениҳоят хашмгин Маркус Макки вомехӯрад, ки ӯ сазовори ин ҷанг бо рекорди 4-0 дар UFC шуд, ки се тои онҳоро фавран ба даст овардааст ва соҳиби се бонус шудааст. ҳамчунин Брайс Митчел ба вазни 61 кг мефарояд, ки дар он ҷо бо рақиби хатарнок Саид Нурмагомедов вомехӯрад. боз Шара Булет дар муҳориба зидди Марк Андре Бариё бармегардад ва ин бояд ки ҷанги олиҷаноб шавад. ва ҷангвари топи вазни ним вазнин Никита Крилов, ки 93% ҷангҳои худро фавран ба анҷом расонидааст, бо шахсе вомехӯрад ки 100% ғалабаҳои фаврӣ дорад, ҷангвари бадҳайбат Богдан Гусков. хонумон ва ҷанобон, ин турнирро дар телеграм-канали Паҳлавон тамошо кунед. рӯзи 26 июл майдони Этиҳад Абу-Даби. дар ҳамон ҷо вомехӯрем. ва дӯстон, чӣ гуна ки мебинед, Дана расман худаш эълон кард ки баъди ин муҳориба Мавсар барои камарбанд меҷангад, ба шарте ки ғолиб ояд. ногуфта намонад ки барои рақиби Мавсар Аррон Пико ин дебют, яъне аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. довталаб барои камарбанди вазни сабук Чарлз Оливейра оиди муҳориба зидди Илия Топурия ва оиди суханҳои ӯ фикрҳои худро баён кард. биёед суханҳои Дубронксро гӯш мекунем. ин муҳориба барои камарбанд аст ва муҳим нест ки ту зидди чемпиони фаъол меҷангӣ ё не. ин муҳорибаи унвонӣ аст ва ту бояд баромада пирӯз шавӣ. дар гирди Илия Топурия хайпи калон аст. ӯ ҷангвари бебохт аст ва ин чиз муҳорибаро боз ҳам шавқовартар мекунад. чӣ гуна ман ӯро эҳтиром мекунам, ӯ аниқ маро ин гуна эҳтиром намекунад ва ман намедонам ки барои чӣ. ӯ бисёр гапзада истодааст, аммо дар натиҷа ҳамаи кор рӯзи 29 июн маълум мешавад. ҳама медонанд ки чемпиони ҳақиқӣ кист. ман нияти ғолиб шудан дорум ва ин чизро аллакай тақдир навиштааст, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, ногуфта намонад ки чанд рӯз пеш Топурия порчаи тамринҳои худро нашр карда навишт ки Чарлз Оливейра, фаромӯш накун ки бо худ болишт биёрӣ. ҳамин тариқ Илия ишора кард ки туро ба хоб равон мекунам ва ба ту болишт дар кор мешавад. дӯстон, ба фикри шумо Топурия нисбати Оливейра ноэҳтиромӣ карда истодааст ё ин ки ҳамин гуна ӯ муҳорибаро пеш бурдан мехоҳад? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.